ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони канали Шодали Хуросонӣ. Инак барои шумо дар аввал 20 сар моли майда пешниҳод мекунем ки 10таш моддаҳай байни 10та модда 1таш буғузи сари синаҳай мега соҳибуш дигарош қасиран 10таи дигаш такаҳай 1таш дар байншон серкаҳай мегаай такаҳо дар байншон 1таш серкаҳай нашоти саломатишон хурданшон ҳама тарафа соҳибиш мега кафолат метиём иншоалло ҳама тарафа созанд. дӯстони азиз мола ҳамаш молои калонанд, майда нестанд. бояд дута дар байншон мега таки калонтар ҳам ҳастад. мисол агар кадоме харидор боша мега якта ҳам мефурӯшем барои иди қурбон якта ҳам харидор боша мефурӯшем мега ин моло қарор дора дар ноҳияи Хуросон деҳаи Чорбоғ. номерои соҳибиша мегум, занг бизанен, брен ай пеш бубинен, маъқул кунен, баъд гирем брен 004 51 52 52. ҳамин номерода занг бизанед, ҳама вақт номерош кор мекунад. нархи моло дӯстони азиз 1600 сомонӣ мега дар як дигар. ягон харидор боша бо ягон сумига муомила мекунем мега ягон харидори хуб боша. дар боло гуфтем якта ҳам мақсад савдо мекунем гуфтагиаи соҳибуш. дӯстони азиз молои якум будан. анако тамошо кунем молои дуюма. ана дӯстони азиз ана ин моло аз як бародари дигар ҳастай 12 сар 8 саруш бузои калонай дӯстони азиз 4 сари дигаш бузғолаҳай. нашоти саломатишон хурданшон ҳама тарафа соҳибиш мега кафолат метиём хубан ҳамаш иншоалло. тамошо кунед дӯстони азиз. ин моло қарор дорад дӯстони азиз дар Ленский район. нархшон боша 1250 сомонӣ мега бо ягон сумаки дигам муомила мекунем мега арзон мешав камтарак мега. нашоти дастсафкаш мега дӯстони азиз дастсафка карда наметавонам барое ки мошин мо вайрон шудагиа мега ҳозираша дастсафкаша ҳичи гуфта наметавонам мега. рақамҳои соҳиби мол дӯстони азиз 917 83 52 38. шахсоне ки харидор бошад занг бизанем бренай наздик бубинен маҳқул кунед ба гирин барен дӯстони азиз. хайр дӯстони азиз боқӣ дар амони худо бошен. дар канали мо меҳмон бошен обуна шуданро фаромӯш накунед ва аз наворҳои нав ба нави мо бехабар намонед. худо нигаҳбон то наворҳои оянда.